Чанд бор гуфтам шумо ба зиндагим ба дилам зад, фаҳмо? Ман шумо ки обу адо шудам. Чӣ условия пешаш мегузоред, ки вай қабул кунад ва қалингро пардохт карда бо шумо тӯй кунад? Бошо кунам ё ки гавдаш калонтар гуфта шумо на дусета шавар кун дам мешад гуфта шудан. Акои барот ман разворот. Вай! Акои бароташ қанд. Иси, иси, иси. Я бо истид, ман шумо бо якта гапи зӯрам айдем. Ганда хархаша мекунад. Дан ҷалодаш. Ҷалодаш саргира. Сари кие мегирифтаги? Ошиқи зорам, худоҷон, баи хушрӯча наканам чашмом, худоҷон. Хеле, хеле, хеле рақса буд, хеле. Хеле буд рақсаи. 24 соат ба шумо занг мезанем, телефонатон банд аст. Бо ки ин қадар соатҳо ҳарф мезанед? Фақат честно гап занед. Тӯли 23 сол ман чанд хона алиш кардам. Вақте ки ман иҷора мешинам, 3 сол, 4 сол мешинам, анамун иҷора медодагӣ одамо мегӯянд, ки ҳам ту мегириму. Хокистар мекунад. Ана ҳам ту мегириму. Ана ҳам ту кара. Бо иҷозати Ширкати Софсавдо доруҳоеро пешниҳод мекунад, ки барои зиёд кардани риш ва баровардани мӯи сар ва ҳамчунин барои бемории псориазу ва ба қувват кардани қувваи мардонагии бемории пӯст. Доруҳо ба намуди капсула, алҳадая ва равғани сиёҳдона, ки ба садҳо дард даво ҳастанд, пешниҳод менамояд. Доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои Софсавдо ба дарди шумо ҳатман даво мебахшанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия аз 3 соат то 5 соат. Аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. Салом, дӯстони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. Инак боз фурсат фаро расид дида ба дидор. Мо айни ҳол дар шаҳри Гулистон, яъне собиқ Қайроқум, дар тарабхонаи Душанбе қарор дорем ва биёед, меҳмони барномаро бар шумо муаррифӣ мекунем. Яке аз хонумҳои бисёр ҳам зебо, танноз ва оне ки дар шоу-бизнес, дар соҳаи санъат аллакай саҳми беандоза дорад ва бо саҳнаҳои ҳаҷвияш диққати ҳазорон ҳазор нафарро ба худ ҷалб кардааст, меҳмони барномаи Рӯбарӯ ҳастанд. Дар рӯбарӯи шумо Гулбаҳорбону Ғафорова. Саломат бошед. Аввал хуш омадед мегӯям, меҳмонони Саломат бошед. азиз. Бисёр тарафҳои, ба фикрам, шаҳрмоба бисёр мебиёедтон, ки Қайроқум ба аку нав омадедтон. Бале, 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 ҳамин. Маъқул шуд? Меҳру муҳаббати беандозаи шумо моро маҷбур кард, ки мақсад омада шуморо хабар гирем. 2 сутка шумои поему. Раҳатонро поему. Дар ҳамин ҷо бинима. Мо бисёр хурсандем, ки даъвати моро пазируфтед ба Саломат. барнома ва ҳазорон нафар мехоҳанд, ки ҳазлҳои намакини шуморо тариқи ҳамин экран тамошо кунанд. Шумо ирӯз омодаед, ки ман шарти барномаро ба шумо фаҳмонам? Бо ин шартам дорад? Бале, шарт дорад. Чун мебинед, дар ин лифофаҳо, яъне конвертҳо, саволҳои аҷоибу ғароиб ва шартҳову пешниҳодҳо ҳастанд. Тибқи Пулаш нестам данашма? Агар кобид, меёбед. Тибқи анъанаи барнома шумо бояд саволҳоро кушода мебинед, мехонед, ҷавоб мегӯед. Агар саволе, ки нороҳат мекунад, ба иззати нафси Гулбаҳорбону мерасад, инро дидед, ин асбобро як ҳамин хел мекунед, тамом. Оташ. Манро не. Фаҳмидам. Коғазро. Биёед, шарти барномаро аллакай фаҳмондем. Як лифофаро шумо интихоб мекунед, якташро ман ва баъдан посух мегӯем. Марҳамат. Кадом киша гирим, фарқаш? Фарқ надорад. Ана минаш ганда ганда нигоҳ карас мана. Кушодан гирам? Албатта, кушоед ва бибинем, дар он ҷо чӣ навишта шудааст. А худам хонам ба. Майлаш, фақат нагӯед, ки аввалин савол таъби шуморо нороҳат мекунад. Не, ин қадар саволи қадар ваям несту. Мушкил нест? Не, мушкил нест. Дар се нақши зани хуб, зани ҷаллод гуфтаги гап. Чӣ хеле ин ҷаллодаш? Ганда хархаша мекунад. Дан ҷаллодаш, ҷаллодаш саргира, сари кие мегирифтаги ва зани зани ҳамсояи серҷоғ. Серҷоғ. Инаш сари душворда, ҳамсояи серҷоғ. Аз сари девор нигоҳ дореду ҳамсояи худро чунон дашном мекунед, барои мурғҳояш ба ҳавлии шумо даромаданд ё ин ки шавҳараш ба ҳавлии шумо даромаданд. Иро хуб. Зани хуб. Вай, дугонаҷон, наз карӣ, ки хонаам ба омадӣ. Рости, ҳамин рӯзи дароз худам зиқ шуда мешинам. Вай, Рустамхон, гӯш кун, ту ба чойми, кофеми ё ки ҳам ту оби ҷӯшми, чӣ биёрам? Ягон чӣ биёрам? Не. Исто, ҳозир баъд аз як соат ошам мепазад, қатъи ҳамроҳ ош мехӯрем. А тамом. Вай, баъд ман ту як сари либосҳои ҳамаха зебои хушро тайёр карда, ки метраж 10 сомона. Ман ту туҳфа мекунам вая. Гулбаҳорхон, ман нафаҳмидам, ин нақши зани хуб буд ё Ин зани хуб, нақши ин ганда зани хубе, ки ҳама чизша метиҳад. Ман гумон кардам, ки зани шайтонро рол бозидем. Қабул аст. Ва биёед, шарти дуюми мо: зани ҷаллод. Тайёр ша. Зани ҷаллод ба ман ба шавар дакор, шавари чӣ хеле ки мегӯянд, шавари ором. Агар ба русӣ тарҷума кунем, шавари лох. Шавари лох, бале. Меша. Чанд бор гуфтам шумо ба зиндагим ба дилам зад, фаҳмо? Ман шумо ки обу адо шудам, шумо мана ҳам ту кардед мана. Фақат кортон ҳамин. Ман шумо ба чӣ гуфтагӣ? Хона, садик, мактаб, хона, садик, мактаб, бозор, хона. Аз худ пухтми? Чӣ пухтед? Шӯрбо пухтедми? Якумаш ба шӯрбо, дуюмаш ба манту гуфтам. Шумо пухтедми, неме? Ҳозир мепазам. Ҳозир мепазам. Аҳсан, аҳсан. Ва шарти сеюми барномаи мо. Ҷаллод шудми? Бале, ҳамсояи серҷоқ аз сари девор. Ой, ҳамсоями, ҳамсоя, мебинед, ҳамин қадар ҷоғ мезанад. Агар ҳамон ба счётчики китайский монад, гар давлат қарздор мешавад, бовар кунедтон. И қадар гап задӣ, и қадар гап задӣ, ҳам мурғат тухм накарӯз. Албатта, ҳамун мурғата рафта гап зада надакор ме? Тухм накарист, тухм. Уф, як тараф вес, инҷа биё, гӯш кун, мана шуд. И қадар ҷоғ мезанӣ аз сар то бегони. Уф, магнитофони 5 сомона пеш туда об хӯра. Худое! Гулбаҳорхон, ин хананда харсавор шуд ку. Чӣ хеле? Охир вай серҷоқ бошад, шумо аз ӯ бадтар. Аввай гузарондама. Значит, ҳамсоя дида ранг мегирад. Харбуза аз харбуза, ҳамсоя аз Ранг Ташаккур. мегирад. Ташаккур. Ва лифофаи дуюмро ман интихоб мекунам ва боз мебинем, чӣ саволи аҷиб дар ин ҷо навишта шудааст. 24 соат ба шумо занг мезанем, телефонатон банд аст. Бо ки ин қадар соатҳо ҳарф мезанед? Фақат честно гап занед. Ваҳ, ваҳ, аҷои вазминаш қабултон кун. Марҳамат. На, охирани 24 соат шумо фақат ҳамун Ду чима шабонарӯз. фуромадида? Яъне ки 48 соат мо ба шумо занг задем, телефонатон ҳамеша банд, банд, банд. Бо ки гап мезанем? Бо бисёртар ҳамкорон, бисёртар бо дирӯз, ки иди истиқлолията мо дар шаҳри Гулистон гузарондем. Агар шумо надонед, ман дар ҳамин бахши фарҳанги Гулистон саркоргардон шуда кор мекунам. Ва чӣ хеле ки ид гузашту ана ҳамун сабтҳои видеоӣ буд, мо, рости гап, ҳамун телевизиони шабакаи аввал, телевизиони вилояти Суғд кати ҳамун гуфтугӯ кардем, ки ҳамун чизомои кай намоиш медиҳанд. Ана ҳамун камтар баҳсу мо бисёртар шуд. Аз ҳамун сабаб. Аз ҳамун сабаб, фақат аз ҳамун сабаб, фақат кор кардӣ. Ба диққати ҳамаи тамошобинон мерасонам, ки Гулбаҳор Ғафурова айни ҳол корманди фаъоли театр студияи Конову Доно ҳастанд. Бале. Яъне ки яке аз аъзоёни фаъоли ҳамин даста ҳастанд. Лифофаи дуюмро шумо мегиред, марҳамат. На, пулашам ҳай гуфтид, а? Агар кобе меёбӣ. Ҳа, кофта накунам, ақала 50 драм монед мешуд охи. Ман аз коргардон хоҳиш кардам, ки тангаҳоро гузорад, вай аммо пул гузоштааст. Коргардоно фаҳмидам ман чӣ кор кардаги вай кас. Посух мегӯед? Чун мебинам, оҳи сард кашидед. Инамо ҳамту мегириму. Хокистар мекунем. Ана ҳамту мегириму, ана ҳамту кара, бо иҷозати шумо. Тамошобинони азиз, мо тибқи анъанаи барнома фаҳмонда будем, ки агар саволе, ки нороҳат мекунад, ба иззати нафс мерасад, Гулбаҳор ҳақ доранд онро оташ зананд. Ин сир танҳо байни худи Гулбаҳор мемонад ва анамон хокистар. Касе аз ин чиз огоҳ нест, ки дар он ҷо чӣ навишта шуда буд. Хокистара ба об аралаш карда бо мебинем. Ташаккури зиёд. Ва Инаша шумо ман мегирам, мехонем. Чаро то ба ҳол, Гулбаҳор, танҳоед? Марди пулдор пайдо шаваду пешниҳод кунад, арӯсӣ мекунед? Ана Ана гап дар гап дар куҷо? куҷо? Ана ҳамина аксараш гуфта накор буд. Чаро танҳоед? Дирӯз барои чӣ ман танҳо? Ман танҳо нестам. Ман аввалаш, чӣ хеле ки мегӯям, дар ҳаёт Худо ба шукр мекунам, падару модар дорам. Дуюмаш, писарчаи дӯстро як дорам, ки ҳозир занг зад: «Шумо мана мактаба гусел мекунед имрӯз ё не?» гуфта. Як сутка зиёд боз надидам ава бачама. Ана боз дар ҳаёт ёру дӯсто дорам ва боз дар ҳаёт Як чӣ хеле ки мегӯянд, ҳозир агар нагӯям, хафа мешавад, ҳоли шавҳар дорам. Чӣ хел яъне? Ҳоли ба дорам, ҳозир ашта. Кай арӯсӣ мекунед? Арӯсӣ мо кардем, сали дер кардем шумо. А, мо дер кардем. Яъне ки ин саволе, ки мо дар ин ҷо нашр кардем, узри зиёд мепурсем ва дер кардем. На, ҳамон аз ман пеш ҳозир меҳмонотон буданд, ҳамоҳо шумо ба хабар накардам. Не, рост дига. Медонистанд. Шумо пинҳонӣ шавҳар кардед. Не, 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 медонистанд, ва шунос ҳастанд, медонистанд. Барои чӣ нагуфтам? Ташаккури зиёд, илоҳӣ хушбахт бошанд ва ҳеҷ гоҳ ғаму дард меҳмони хонаи шумо нагардад. Инашро оташ мезанем ки. Навбат навбати кист? Навбати ман. Марҳамат. Инҷо савол нест. Савол аҷиб аст. Тасаввур кунед, ки ҳарду дар тӯй ҳастем, маро ба рақс даъват мекунанд. Шумо Каф мекӯбед. Шумо чӣ кор мекунед? Гуфтаги гап аст, давомашро. Яъне ки мо дар тӯй қарор дорем ва меҳмонҳо моро ба ҷону ҳоламон намонда ба саҳнаи рақс даъват мекунанд. Бояд чӣ гуна рақс кунем? Моро? Албатта, ман аз коргардон хоҳиш мекунам, ки як ҳавои мусиқиро баланд гузоранд ва мо рақс мекунем. Ман инқадар рақси тоҷикӣ карда наметонистам, Рустамҷон. Кай ёд гирифтед? На, ҳамин, бовар кунед, як хато накунам, як 5 сол ё 6 сол мешавад, ман нав ҳамин рақси тоҷикӣ ба нағзӣ ёд гирифтам, бовар кунед. Чӣ, аз маҷбур? Хеле хеле рақс буд, хеле хеле буд рақсои хеле хелиша. На, як 5 сол шуд, наку ёд гирифтагим, рост мегӯям. Ташаккури зиёд, бисёр сухани хуш гуфтед ва лифофаи дигарро ман мегирам ва биёд, аз байн мегирем, мабодо пул меояд. Саҳнаи зани бефарзандро дар филми «Қасри ғам» олиҷаноб бозидед, ки ҳамагон гиристанд. Дар ҳақиқат дар дили худатон буд, он ашкҳо зинда буданд? Ана «Қасри ғамам»? Бале. Бисёр ҳамин саволоям дар комментҳо, вақте ки ман дар Инстаграм мемондам ё ки дар анамон Ютуб канал баям, хе комментарий менависам. Гулбаҳоре ки мо мешиносем, ҳаҷву хандакати ҳамагонро механданд, не ки гирияе ки он рӯз кард, ҳама гиристанд. Бо бале, бо фикр кардан, ки ман фарзанд надорам худам, барои ҳамон аламу дарди худамро дар ҳамон филм бозидам, гуфтан. Не, бо мо гуфтем, ки не, албатта, ман, худо ба шукр, дорам, фарзанд дорам, лекин бовар кунед, ана ҳамин чиз аз ҳаёт гирифта шудааст. Як ҳаёти духтаре, ки ман нағз мешиносам, якҷоя қатиш ҳамсояям будам, ҳамроҳ зиндагӣ мекардем ва ман дур намерам, амаи худам, ки 14 сол фарзанддор шудагӣ набуданд, лекин баъд аз 14 сол фарзанддор шуданд ва ӯ тоқат кардан, зиндагӣ кардан, 2 рӯз, як сол, 3 сол зиндагӣ карда ҷудо нею ҳозира чӣ хел? Мисли ҷавоно. Мисли ҷавоно сразу ҷудо мешаванд. Нашуд, нашуд, тамом, ҷудо. Не, 13 сол зиндагӣ кардан, тоқат кардан, худо мана рӯз карда мондагиаш будааст, ҳам писарча, ҳам духтар таваллуд карданд амам. Ва инчунин дугонам, ки мобайни як 5 сол, 6 сол зиндагӣ карду ҳамин фарзанддор нашуд. Бисёр зиқ мешуд, бисёр ҳамин маъракаҳо мерафт ё ки ваҳо мерафт, вақте ки чилагурезони фарзанд мешавад ё ки ана ҳамун гаворабандони фарзандо мешавад, мерафтанд, бисёр зиқ мешуд, гиря мекард, нола мекард. Ва ана ҳамун чиз, бовар кунедтон, давраи студентимба буд, бисёртарин ёдам ба меомаду, ёдам ба вақте ки ҳамин филма сабт мекардем, ана ҳамун дарди диле, ки вай ман ба изҳор мекард, дарди дилаша мегуфту гиря мекард, ана ҳамун чизо ман ба омаду, ман бо алам ана ҳамунҷа зинда зинда гиря кардаги ман. Бале. Ташаккури зиёд. Ва тамошобин худаш аллакай шоҳид аст, ки гиряҳо сохта набуданд ва ашки зинда буд ва имрӯз тасдиқ карданд. Ташаккури зиёд мегӯем ва лифофаи дигарро шумо гиред. Ин саволое ки тайёр кардед, коргардонатон ки? Коргардонамон анамин Меҳроб. Корама ҳам пасоне. Так, бисёртар дар вайрон гаштани зиндагиятон шуморо гунаҳкор мекунанд? Бале. Дар ҳақиқат келини якраву якраву худписанд будед? Ин гап аз куҷо, ман намедонам. Якраву худписанд, ман ҳаётам ман якравам нестам, худписандам нестам. Бехудам нестам. Ман Гулбаҳор Ғаффорови заминӣ ҳастам, заминӣ. Чӣ сабаб шуд зиндагиятон вайрон шуд? Зиндагӣ вайрон нашуд, камтар нофаҳмиҳо шуд. Байни шумо ё ки аъзои оила? Не, байни ману шавҳарам. То ҳол, мана дурӯғ намегӯям, то ҳол бо хуштоманам, ман хуштоман дорам, халос. Падари шавҳарам гузаштагӣ, вай кас фикр накунтон, ки ман вай куштагӣ. Вай кас аман пеш, як 10-15 сол пеш гузаштагӣ, баъд ман келин шуда рафтагӣ. Ана як хуштоман дорам, чӣ хеле ки мегӯянд, қайни сингил дорам, якта. Баъд чорта қайнӣ дорам. Ҳамашон кати рафту омад дорам. То ба ҳол? Албатта, рафту омад дорам. Мо ягон хел ҷангу ҷанҷоли хеле оилавӣ кардагӣ нем. Мо шавҳарам кати ман камтар ногапӣ шудем, камтар якдигарфаҳмӣ нашуд, камтар вай кас мана зиқ кардан. Ки аризаи ҷудоӣ навишт? Ягон кас ариза навиштагиш нест. Мо ягон хел, чӣ мегӯяд, ҷудоӣ шудагӣ моям нестем. Ва ҳозир ман як сол пеш ҳамин чиза гуфта будам, ҳозир бо ҳамун мухлисон мегӯям, ки ин ҳолам фикрам вай нашуд. Як сол пеш ман гуфта будам, ки вай кас, чӣ мегӯяд, стадияи санҷиш. Не, санҷиш не, ислоҳшавида қарор дорам. Ислоҳшавида қарор дорам. Барои ҳамин ҳозир бо муҳлат давом дорад, бо нағзтар ислоҳ шаванд, баъд бо он тарафаша маслиҳат карда зиндагӣ мекунем. Неки раву биё дорем, албатта, мо гап мезанем, якҷоя зиндагӣ накунимам, лекин чӣ хеле ки мегӯянд, дӯстем. Ташаккури зиёд, беҳтарин посух. Ва чун навбат навбати ман буд, шумо, марҳамат, ва мебинем саволи булаҷаб чи аст. Яки шумо буд ме? Не, шумо, чун ман пешин хонда будам. Так. Дар ҳақиқат ҳаминро донистан мехоҳам, чун якта медонам шумо ме, ҳама ме? Гулбаҳоре ки мо мешиносем, гарчанд шӯхтабиат аст, механад, вале дар паси парда дарду ғаме ки Гулбаҳор дорад, касе ба фикр мекунам надорад. Шумо инро исбот карда метавонед. Саволро мехонед: дунёи Гулбаҳорро хубиҳояш, хурсандиҳояш зиёдтар ҳастанд ё бадбахтиву нокомиҳояш ё ин ноумедиҳояш? Бисёртар ҳастанд, а? Бале. Ба фикрам, бисёртар хурсандӣ аст. Чун дар тӯи маъракаҳо Чӣ бигӯед? ҳастед. Не, тӯи маъракаҳо ман бисёр намерам, тӯи маъракаҳо ман бисёр намерам, лекин якта чӣ бояд ҳар як одам, ҳар як инсон ҳама вақт хурсанд бошад, ки ҳар саҳар вақте ки аз хобаш сиҳат саломат мехезад. Ин хушбахтист. Ин хушбахтист, ин худо бо шукрист, ки мехезад аз ҷояш, нафас мекашад, мегардад, салом алейк мекунад, ёру дӯстоша мебинад, хештабороша мебинад, ҳама сиҳат саломатанд гирди атрофашда. Ана ҳамин хушбахттарин инсон ана ҳамон вақт, ки вақте ки чӣ хеле ки мегӯянд, ту зиндагӣ мекунӣ, ту зиндаӣ. Ин худаш Фаҳмидед? хушбахтист. Чунки ҳозира анамин мобайни, фикр кунед, анамин мобайни 1,5 сол, 2 сол ба ана ҳамин касалиҳое ки омадану чандин касро аз байн бурдан, бисёр зиқ шудам ман, бисёр зиқ шудам, ки имрӯз мешунавам ҳастянд, пагоҳ мешунавам, ки вай одам нест. Имрӯз мебинам, ки вай одам аз назди ман гузашт, пага мешунавам, ки касал шудам, хел гузашт. Бисёр зиқ шудам, бисёр. Мобайни анами як сол, вақте ки анами касалӣ омад, ёру дӯстом, шиносом, наздиконам рафтанд ва худо ба шукр мекунем, ки мо сиҳат саломат ҳастем, мо зинда ҳастем. Мо кор кардосем, мо чиз хӯрдосем, мо раҳ гаштосем, мо нафас кашидосем. Ана ин ба худо ба шукр карданакур, барои ҳамин хурсандӣ карданакур. Ташаккур, худо аз хурсандӣ диҳад. Ва лифофаро ман мегирам. Тамошобинони азиз, биёд бибинем, боз чӣ омадааст. Кай охирон бор гиря карда будед? Фақат росташро гӯед. Ҳамин 3-4 рӯз пеш. Барои кӣ, бо чӣ сабаб? Ҳамин 3-4 рӯз пеш гиря кардам. Сахт гиря кардед? Не, иқадар сахти сахтам не, хел гиря кардам. Барои кӣ? Ина ҳам ту сӯзонӣ мешад. Оташ мезанед. Не, ҳозир шӯхӣ кардам, албатта. Ки шуморо ранҷон? Ман ҳам хеле одам ки, Рустамҷон, мана қадар ҳама ранҷонда наметавонад ва бисёртар ман, чӣ гӯям, худам агар худам аз зиқ кунам, ами худам бисёртар фикрҳои ами хел зиқии худам ба наздик кунам, ана ҳамон вақт ман гиря мекунам, ана ҳамон вақт ман зиқ мешавам. Вақте ки бо бисёри анмин Инстаграму анмин ваҳоба, Тикток ҳозир ман кушодагӣ бошам, агар дидагӣ бошед, комментариҳо менависану фикр мекунанд, ки ман вай комментариҳошона хонда зиқ мешаму гиря мекунаму чикор. Не, ягон майда на зиқ мешам, на гиря мекунам, на баръакс, ханда мекунам. Мегӯям, ки чӣ хел душманои ман нағзанд, чӣ хел душманои ман зебо сухан, бисёр меҳрубон гуфта хурсанд мешавам. Гиря кардагим, ин охирон гиря кардагим рӯзи, имрӯз 15-ум аст, 15 рӯз пеш будааст, мана 1 сентябр, рӯзе ки яке аз додарчаи мана, додархондам мегӯям, додарчаи ман модарашро аз даст дод ва Фаррухҷон, ҳамкор, ҳамкасб ва бениҳоят бачаи хоксор, бениҳоят бачаи ҳунарманд, ҳунарманди асил, бовар кунедтон, вай бисёртар дар Ютуб каналу дар телевизиону иштирок мекунад, лекин вай бачаи ёш аст, лекин як худаш дар оила як худаш фарзанд аст, як писар. Ва дирӯз, рӯзи 1 сентябр, модарашро, модараш гузаштанд. Мо бисёр рафтуомад доштем, ман дӯст медоштам вай касро, аяҷонам мегуфтам, вай кас шумо духтари калонии ман, хоҳари ҳамин Фаррухҷон гуфта бисёр вай мекарданд. Боварӣ надоштем, ки ҳамихе мешавад, лекин ин тақдир аст. Ҳечи нафаҳмидам, хондаба. Гулбаҳор Ғаффорова, медонед, то ҳол харидоронатон кам нестанд, яъне аз мӯи сар зиёд ҳастанд. Агар марди зангир пешниҳоди издивоҷ намояд, чӣ условия пешаш мегузоред, ки вай қабул кунад ва қалинро пардохт карда бо шумо тӯй кунад? Бошо кунам, ин бошо кунам дакор ме? Охи якта дорам, бо дуташу наждакор ме? Ё ки гавдаш калонтар гуфта шумо, на дусета шавар кун дам мешад гуфта. Ай тоба, дорам, дакор не, ягон қалин палин дода шудаги қалинаша аку мана. Ташаккури зиёд. Ё шумо будид ме? Не, навбат навбати шумо. Бахшиш, навбати ман аст. Вақте Хандинкамон пароканда шуд, яъне кормандонаш пароканда шуданд, барои ҷудо гаштан аз ҳамкорон зиқ шуда будед? Чун як коллективи будед, ки ҳамагон шуморо якҷоя дӯст медоштанд. Албатта, албатта. Аз ҳамдигар пароканда шудед. Албатта, аз якдигар, аз ҳамон коллектив, аз ҳамон театр бисёр зиқ шудам. Чӣ ба зиқ намешӣ? Чунки бовар кунтон, аз соли 98 агар ҳисоб кунем, Хандинкамона мо дар шаҳри Исфара ташкил кардаги будем. Асосӣ ташкилкунандаш ману Муқимҷон ҳастем, театр студияи Хандинкамона. Баъд аз соли 2003 мо дар Хуҷанд кор ва фаъолият кардем то соли 2012. Ман ҳамроҳи Хандинкамон будам ва чӣ хеле ки мегӯянд, як фарзанд, ин як чиз, агар чӣ кунӣ, як худи фарзанди худатро тарбия мекунӣ, фарзанди худатро ба воя мерасонӣ, фарзанди худатро хел ба шавҳар метӣ, баъд мерад ку, амхе ами хеле шудам, де ман фаҳмидед. Баъдан як духтарчаам буд. Барои ман Хандинкамон духтарчаам буд. Фарзанд буд. Фарзанд буд. Барои Муқимҷон ва писарчаш буд. Анакуна оз ман духтарчима калон кардам, ба воя расондам, духтарчима хел ба шавҳар додаму аку намедонам, ки тақдираш чӣ шудааст. Фаҳмидасида? Рост мегӯед. Нафаҳмидасия, ман чӣ шидосази? Бисёр зиқ шудам, бисёр зиқ шудам, лекин худо хоҳад, иншоалло, пешравӣ мешавад. Бачаҳои нав гирифтагӣ, Муқимҷон қатъи ҳамроҳ бачаҳои нав қатъи кор кардасиянд ва яксам консертҳои худро мондасиянд. Мана, иншоалло, худо хоҳад, Хандинкамон нағз мешуда. Лекин то ҳозира, Рустамҷон, ҳама мегӯяд, ки Хандинкамон бо шумо, бо Муқимҷон, бо Сулаймон, ин Хандинкамон буд. Нақши зебоеро аз саҳнаи ҳаҷвии хеш қисса кунед, ки то ҳол дар ёдатон ана хел монда бошад. Барот акое бозӣ кардагӣ. Оҳо, дар роли мардона. Дар роли мардона. Ҳамин хел худам ба маъқул будам, он чиз ҳамин хел нағз медидам. Чӣ ба аку пурсед, чунки устод шодравон, устоди санъат, устоди ҳаҷ, шоҳи ҳаҷ гӯем, ман хато намекунем, Убайдулло Раҷабов ана ҳамун кумири ман буданд ва ман фақат ана ҳамуное дида аз хурд солим чӣ мекардам, ҳавас мекардам, ки ана ҳамин бой мешавам, ана ҳамин кас боин санъаткор мешавам, ана ҳамин кас боин ҳаҷнигор мешавам ва фақат ролҳои ҳамун каса бозӣ мекардам. Хонаба агар сӯзи диламро дард гуфта, қочқорамак, қочқорамак гуфта. Ана баъд оҳиста оҳиста вақте ки Хандинкамон ба ана ҳамин нақша бозӣ кардану Муқимҷон гуфтанд, ки ин нақша ду вариант аст, якташ ман, якташ ту, гуфтам. Баъд ман гуфтам, биёед, ман ҳамина бозӣ кунам. Ман ба хел роли мардаки, вай мардаки, чӣ хел гӯям, хел мардаки деловой, ҳамин кочанда ам хел мегардад, ҳамин духтарако ба гап парофтаю, ам хел бизнесмени, ам хел воҳима ку бачи ганда воҳима, ами хеле шинажакор буда. Акои бароташ ба гап не, акои бароташ забонча шашликчакар хӯрад, ани хеле да. Ман хел чиз ба хел дода шудам, хел чиза ам хел наздам. То ҳозира ана ҳамун ба фикрам нақше, ки бисёр худам ба маъқул буд, дӯст доштагӣ будам ва бисёри касам то ҳоле як хел вақто ҳамин мухлисонамо мегӯянд, ки акои барот чӣ хел гӯяд, акои барот разворот мегӯяд дугонао, акои барот ман разворот гуфта. Метавонед як порчаак авайро ба ёд биёрем? Духтараки наз, шинос шавем, маълашми? Номатон чӣ шумо, бону? Ман ҳар хел мардҳо ки шинос намешавам. Забонча акои баротчаш шашликчикара хӯрад де. Шумо шашликчими? Не, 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 ман тушпиёрачикара мехӯрам. Шумо шӯрбочикара хӯрад ми акои бароташ? Акои барот ман разворот. Вай, акои бароташ қанд. Иси, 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 я бо истед, ман шумо бо якта гапи зӯрам айде. Ҳамин шумо ба осмон ситора, ситора ханда тиамми, ситора ханда тиамми. Шумо ба ҳозир истед, сал дертарде, ҳозир торик шавад, ҳозир рӯз гуфта мемонад бобай. Аҳсан, ташаккур мегӯем. Мегӯянд, ки Гулбаҳор то ба ҳол хонаи шахсӣ надорад, иҷора мешинад. Рост аст? Наход бовар нокарданист. Ин Ин шербачаҳое, ки тариқи экран моро тамошо мекунам, ман фикр мекунам, ки агар ки ин ҳақиқат дошта бошад, дар як дам шуморо соҳиби хона мегардонад. Рости, ман як барномаам сабт кардагӣ будем, масъалаи ҳамин чиз кати бо Баҳриддини Сабур, барои интернет ина гузоштан. Лекин умед доред, ки дар муддати наздик соҳиби хона мешавед? Иншоалло, худо хоҳад, ба умед. Бехонагӣ қинд аст. Албатта, албатта. Ман бисёр, чӣ гӯям шумо ба, ҳамин Хуҷанд ба 23 сол зиёд мешавад, ки ҳаминҷа кор мекунам, 23 сол. Анаку худатон фаҳмед, ки тӯли 23 сол ман чанд хона алиш кардам. Вақте ки ман иҷора мешинам, 3 сол, 4 сол мешинам, анамун иҷора медодагӣ одамо мегӯянд, ки то фарзандама тӯй кардам нашинед, фарзандам ки тӯй мекунам, ба мехезед. Ҳамааш якта хона, дута хона, сета хона, чорта хона. Мобайни 23 сол ба қариб 18-та ё 19-та хона ман алиш кардам. Ҳамин хона алиш кунию хона кофтана ман монда шудам бисёртар. Ашк мерехтед? Албатта, албатта, зиқ мешавам. То ҳозираам зиқ мешавам, ки чӣ ба дастгирӣ намекунанд, чӣ ба ҳамин мактубҳои ман беҷавоб мемонад, ё ки ман наздашон ба мана муроҷиат кардам, рафтам, фаҳмондам шарту шароити худама, ки Ман ҳамин хел, ман одами эҷодкор, одами санъаткор аз зиндагии ҳамун худаш камтар зиқӣ бошад ё ки камтар ҳамун камбудиш бошад, ӯ пурра санъат ба дода шуда наметавонад, чунки ин зиндагӣ меҷиқад. Фикраш парешон мешавад. Ин зиндагӣ меҷиқад, баъд он тараф уже, чӣ хеле ки мегӯянд, санъат ба чизи хуб намебарад. Намебарояд, вақтатам намешаду, дилатам гарм намешаваду, дигар эҷодиётам паст мешавад. Бо бисёри кас мегӯяд, ки чӣ ба шумо баромад намекунитон бисёртар, чӣ ба шумо? Чунки мо дигар хубу проблемаҳои шахсии худро дорем. Вақте ки ин проблемаҳои шахсии худро худомо мебарояд, ин кор мемонад, як чӣ хеле ки мегӯянд, шах шуда мемонад амхе. Тамошобинони азиз, рақами корти миллии Гулбаҳорбону Душанбе Сити аст ва рақам ба рақами телефони 92 872 77 44, 92 872 77 44 пайваст аст ва шумо метавонед бемалол кӯмаки худро расонед. Ба ному насаби Гулбаҳор Ғаффорова аст. Ин буд барномаи «Рӯбарӯ». Дар рӯбарӯи шумо буданд зебосанами саҳнаи ҳаҷву ханда, корманди театр студияи Коно, Гулбаҳордоно, Гулбаҳорбону Ғаффорова. Тамошобинони азиз, чӣ суол, чӣ дархост ва чӣ шарте ки мо гузоштем, он кас ҳозирҷавобӣ карданд. Ва агар шумо мехоҳед, ки дар барномаи қисми дуи мо, ки «Ошкоро» унвон дорад, саволҳоро шумо нависенед таги видеои мо, ба мо дар наздиктарин фурсат боз Гулбаҳорро ба барнома даъват мекунем, ба саволҳои шумо ҳатман посух мегӯянд. Таманниёти хешро баҳри тамошобини худ мегуфтед. Бисёр хурсандам, ки мана шумо омадед. Боз бисёр чизҳоя аз шумо мухлисонамо мефаҳманд. Фақат якта чизашона ман ало оташ кардам, халос, дигар ҳамаш ба ҷавоб додам, албатта. Ва чӣ хеле ки мегӯянд, дар зиндагишон ободӣ, сарбаландӣ, хотирҷамъӣ орзумандам. Ҳамеша бошедон бо театр студияи Коно Гулбордоно, бо театр студияи Хандинкамон, бо Рустамҷон Азимӣ, бо барномаи «Рӯбарӯ» ва дар каналҳои Ютуб канал ва дар инстаграмҳои мо. Ташаккур, тансиҳату хонаобод бошед. Барномаҳои ҷадиду ҷолиби мо дар оянда пешниҳоди шумо мегарданд. Хайр.